ғайриқонунӣ қарор дорад, ҳамчун ҳолати вазнинкунандаи ҷазо. Чихеле ки шумо ҳозир шуниден, мо аллакай дуташа номбар кардем, мисол таги почаш рост мебошад. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат тамошо кунед. Нафарҳое ки мехоҳед грин карта пур кунед, аллакай сар мешавад, ҷоҳош барои пур кардан кам мондагиай. Марҳамат, рақамҳои рӯи экран WhatsApp да бинависонед, грин картаҳои худтона пур кунед. Яъне ки шумо баъди пур кардан ва баъди ин чиза соҳиб шудан озодона метавонед ки ба Америка сафар кунед. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Дар Думаи давлатӣ барои мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ чораҳои нав пешниҳод карда шуд. Думаи давлатии Русия 1 октябр ба баррасии 5 ташаббуси қонунгузорӣ оғоз мекунад, ки ба сангинтар намудани сиёсати муҳоҷират равона шуданд. Дар ин бора раиси Думаи давлатӣ дар шабакаи телеграми худ хабар додааст. Яъне ки рӯзи 1 октябр як ҷаласае баргузор мешавад, ки дар он раиси Думаи давлатии Русия иштирок мекунад ва боз чандин тағйиротҳои дигар барои кору фаъолият кардан ва зиндагонӣ кардани муҳоҷирон ворид карда мешавад. Қонунгузорон аз ҷумла чунин тадбирҳо пешниҳод карданд: содир намудани ҷиноят аз ҷониби муҳоҷире, ки дар қаламрави Русия ғайриқонунӣ қарор дорад, ҳамчун ҳолати вазнинкунандаи ҷазо эътироф карда шавад. Яъне ки нафаре ки ғайриқонунӣ дар Федератсияи Русия қарор дорад, бе ягон документ ва болои ин бо ягон ҷиноят содир мекунад, гуфтанд ки ҷазош боз ҳам вазминтар карда шавад. Ва боз ба ҷиноятҳои махсусан вазнин дохил кардани ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ аз ҷониби гурӯҳи муташаккил ва таъин кардани ҷазо барои ин амал дар шакли маҳрумият аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 15 сол, ҷарима ба маблағи аз 3 миллион то 5 миллион рубл пешбинӣ гардидааст. ҳар як нафаре ки ҷиноят содир мекунад, ғайриқонунӣ иқомат мекунад, инчунин гуфтанд ки аз 8 то 15 сол муҳлат дода шавад ё ин ки ба маблағи аз 3 то 5 миллион рубл ҷарима карда шавад. ин ба нафарҳои тааллуқ дорад ки мисол ягон ҷиноятҳои вазнин содир мекунанд ва болои ин ягон документ надоранд. Дар инҷа гуфта шудагӣ ҳаст аз ҷониби раиси Думаи давлатии Русия ки 5 тадбирҳо ва 5 қонуни нав пешбинӣ гардад барои нафарҳое ки мисол ғайриқонунӣ кору фаъолият мекунанд ё ки зиндагонӣ мекунанд. Чихеле ки шумо ҳозир шуниден, мо аллакай дуташа номбар кардем ва сетаи дигараш дар ин нашрия омадагӣ нест. қайд шудагӣ ҳастае ки дар телеграм канали ана ҳамон раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия ҳамаи инҳо нашр мешаванд. Агар ки нашр шуданд, боз мо видео мекунем ва дар умум 5 тағйироти иловаҳое ки мешавад, ҳамаша ба маълумоти шумо мерасонем. Огоҳ бошед ва ҳаррӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат тамошо кунед. Агар нафарҳое ки бихоҳед дар Федератсияи Русия соҳиби студентский билет бишед, умуман дар тамоми ҳуҷҷатгузориҳо ҳамин одама барои шумо тавсия метиҳам, рақамош дар рӯи экран мебурояд, қатиш суҳбат кунед ва информатсияи пурратара аз худаш мегиред. Ромис Тивей нависондай: салом ака, касе медонад ҷавоб тия 1 сентябри 1997 ба хизмат даъват мешавад. Агар 1 сентябрда 27 сола шуда бошӣ, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод шудагӣ. Ғафуров нависондай: ассалому алайкум, як савол дорам. Писари ман моҳи ноябрда паспорти загранаш срокаш тамом мешавад. Метавонад ки ҳамон Москвада продлит кунаву бо кор куна. Документош патент месупора 100% ҳамаш. Илтимос ҷавоб диҳед. Дар ҳолате ки срокаш буд мешавад, загранпаспорта шарт ва зарур мебошад ки биёяд дар иҷа ивазаш бикунад. Мисол дар ҳолате ки агар ҳамин загранпаспорт гум карда мешавад, дар ин ҳолат мешавад ки ба сафоратхона муроҷиат кунанд ва мушкилишона осон кунанд. Дар ҳолате ки загранпаспорт ҳастаи просто срокаш буд мешавад, меоянд аз нав мекунанд ва мераванд бо. Як нафари дигар нависондай: парвоз ба Хорух тасмими бениҳоят хуб аст, не ки нархаш бениҳоят хуб нест, 900 сомон. Як чиза шумо хуб фикр кунед ки мисол аз ҳамин шаҳри Душанбе ҳозир ба Ташкент 1000 сомон ё 1200 сомон харидорӣ мекунед. Дар ҳолате ки минути ҳамин ҳавопайморо ба назар бигирем, аз Душанбе ба Ташкента 45 ё 50 дақиқа парвоз мекунад. аз шаҳри Душанбе ба Хорух бошад 1 соат 10 дақиқа парвоз мекунад ва болои ин самолёте ки ба Хорух меравад самолёти майда мебошад, яъне 17 нафар пассажир мегирад. Тамом. Устоев нависондай: ма дар паспортам
печати Турсия дорам, рафта наметонам Россия, ҷавоб мегардонем. Мисол сабабои сафар кардантона точно и ясно фаҳмонда бутонен, ягон мушкилӣ намешавад ба шумо. Боронов нависондай. Ассалому алайкум акай Сорбон. Мегуфтен, таги поча рост бошад, ба хизмат мебаранд, илтимос ҷавоб диҳед. яке аз нафарҳое ки аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон озод мебошад, ин ҳамин гуна нафар мебошад ки мисол таги почаш рост мебошад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акай Сорбон. амнистия кай мешавад, ҳамира мефаҳмондем. бояд ки соли 2025 авфи муҳоҷиро шавад. як нафари дигар нависонда ассалому алайкум акай Сорбон. ма дуюм бора менависам. як чиза пурсиданиям, якум бор ҷавоб надодем. ҳозир 3 моҳа ҳастай, видварения ҷавоб диҳед илтимос. бале, видварения аз 3 моҳа сар мешавад то 5 солара дар бар мегирад. мисол дар вақте ки ҳалнома мебуроранд суд, ҳамунҷода муқаррар мекунанд ки чӣ қадар муҳлат видварения мекунанд. ин бо тариқи ҳалномаи суд аз ҳамун ҳалнома мебуровардагӣ вобастагӣ дорад. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наборҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.